дуруд шунавандагони азиз, нашри навбатии барномаи иттилоотии ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. оғози ин ҳафта расонаҳои эрон хабар доданд, ки дар ин кишвар мақомот ду шаҳрванди тоҷикистонро ҳангоми хариду фурӯши ғайриқонунии лавозимоти тиббӣ дастгир намуданд. гуфта мешавад, ки онҳо барои фурӯши ғайриқонунии ниқобҳои тиббӣ ва дигар лавозимоти ёрии аввалиятибӣ дастгир шудаанд. дар робита бо паҳншавии коронавирус дар эрон чораҳои қатъӣ андешида шудааст. аз ҷумла вазорати тандурустии ин кишвар баровардан ва ё ворид кардани ниқобҳои тиббиро назорат мекунад. طبق قاعده‌های موجوده لوازمات طبی را در داروخانه‌ها رایگان دسترس کردن ممکن است تا از افزایش بیماری‌های کرونا ویروس پیشگیری کرده شود. گفته می شود که پلیس ایران فروشندگان نقاب‌های طبی را در یکی از داروخانه‌های شهر بازداشت کردند. شماره دستگیر شدگان زیاد بوده، تنها 2 نفر آنها شهروند جمهوری تاجیکستان میباشند. الحال در نسبت گمانبران پرونده ترتیب داده شده است که دادگاه بررسی پرونده فروش غیرقانونی نقاب‌های طبی را تا 27 مارس باید که شروع کند. مقامات ازبکستان تصمیم گرفتند که برگزاری چهاربینی‌های بین‌المللی و مسابقه‌های ورزشی را در کشور که قبلا به نقشه گرفته شده بودند بازدارند. خبر داده بود دفتر مطبوعاتی وزارت تربیت جسمانی و ورزش جمهوری ازبکستان. این قرار با مقصد پیشگیری پهنشوی کرونا ویروس قبول شده است. حالا همه مسابقات سطح جمهوری و بین‌المللی با توصیه وزارت تندرستی جمهوری ازبکستان موقتا بازداشته شدند. خبر داده شده بود که برگزاری مسابقات منطقوی و محلی را وزارت تندرستی ازبکستان میتواند با امکانات وضع صحتی محل اجازت دهد. یادآور میشویم که مسابقات انتخابی آسیا به جام 2022 بنابر به سبب پیشگیری از پهنشوی کرونا ویروس باید 26 مارس برگزار میشد و تأخیر افتاده است. ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро мустақиман мешунавед. ин ҳафта 9 март додгоҳи чермушинскии шаҳри Москав ҳабси пешакии Кароматулло Ҷаборов шаҳрванди Тоҷикистонро ба муддати 2 моҳи дигар дароз кард. додгоҳ қарор кард дар хости тафтишот дар бораи дароз кардани чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ дар нисбати айбдоршаванда Кароматулло Ҷаборов то 2 моҳи дигар, аниқтараш то моҳи майи соли ҷорӣ қонеъ карда шавад. дар ин бора аз котиботи додгоҳ хабар дода шуда буд. дар ин давра тафтишот ба нақша гирифтааст ки бо шоҳидони ҷиноят мусоҳиба кунад ва инчунин шарикони эҳтимолии гумонбаршаванда дар ҷиноятро муайян созад. қаблан дар нисбати Кароматулло Ҷаборов мақомот бо қисми 1 моддаи 213 кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия парванда оғоз карда буданд, аммо баъдан қисми 1 моддаи 213-ро ба қисми 2 ҳамин модда иваз карданд, ки ин норозигии вакили дифои айбдоршавандаро ба бор оварда буд. дар сурати исботи ҷурм Кароматулло Ҷаборовро то 7 соли зиндон интизор аст. Кароматулло Ҷаборовро мақомот баъди он дастгир намуданд, ки дар дохили метрои Москав пранк ё худ саҳнасозия иҷро кард, ки гӯё ӯ ба коронавирус гирифтор шудааст ва аз ҳуш меравад. дар наварҳо дида мешавад, ки мардуми дохили қатораи метро ба ҳар тараф парешон медаванд ва ин ба гуфтаи мақомот ба суботи ҷомеа ва халалдорсозии рафтуомади мусофирони нақлиёти зеризаминӣ сабаб гардидааст. دادگاه عالی نیدرلندیا روز 9 مارس بررسی پرونده صدمه بوینگ را آغاز کرد. هفته هواپیمای مالایزی ایرلاینز که پرواز MN17 را انجام میداد در حدود ولایت دونتسک ماه ایول سال 2014 سقوط کرده بود که در نتیجه آن 298 نفر مسافرین و هیئت سرنشینان طیاره وفات کرده بودند. گروه تفتیشاتی بین المللی به خلاصه آمده است که طیاره با موشک دفاعی هوایی بوک سقوط داده شده است.
мурофиаи дар пеши сода метавонад ҳам аз нигоҳи давомнокӣ ва ҳам таваҷҷӯҳ яке аз калонтарин дар таърихи адолати байналмилалӣ бошад. дар ин кор тафтишот якчанд айбдоршавандаро медонанд ки инҳо чанд тан аз нафарони низомии собиқ аз русия ва украина мебошанд. гурӯҳи байналмилалии тафтишотӣ ки ба он намояндагони кишварҳои Нидерландия, Малайзия, Украина, Австралия ва Белгия шомиланд ба хулосае расиданд ки мушак аз системаи дифои ҳавоии Бук ки аз Русия ба Донбасс интиқол ёфтааст дар наздикии Курск партофта шудааст. далелҳо ба шаҳодати шоҳидон ки оғози мушакро дидаанд, ба таҳлили харобшавии худи мушак, аксҳои маҳворавӣ ва иттилооти радарӣ асос ёфтанд. вазорати дифои Русия иддао дорад ки мушак аз системаи зидди ҳавоии Бук партофта шудааст, аммо аз ҷониби артиши Украина гуфта мешавад ки мушак ва системаи зидди ҳавоии Бук дар солҳои Иттиҳоди Шӯравӣ дар ҳудуди вилояти Москави Русия сохта мешуд. ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро мустақиман мешунавед. ин ҳафта мақомоти Италия тасмим гирифтанд ки дар тамоми қаламрави кишвар карантин гузаронанд, ҳама чорабиниҳои оммавиро бекор ва тамоми муассисаҳои таълимиро та охири моҳи март маҳкам кунанд. шоми 9 март зимни нишасти матбуотии худ сарвазири Италия Ҷозепе Конте гуфта буд ки тадбирҳои маҳдудкунанда субҳи сешанбе 10 март амалӣ шуданд ва ба 60 миллион нафар аҳолии сартосари дар Италия дахл дорад. чорабиниҳои оммавӣ дар тамоми қаламрави Италия бекор карда шуда, муҳассилину донишҷӯён низ рухсатӣ гирифтаанд. мақомоти ин кишвар мегӯянд ки ҳолати карантинӣ дар давоми қаламрави Италия то 3 апрел идома дорад. дар ин давра мусобиқаҳои варзишӣ бекор карда шуда, осоишгоҳҳо, сорхонаҳо, театрҳо ва кинотеатрҳо, марказҳои фарҳангии фароғатӣ низ фаъолият нахоҳанд кард. изҳор дошта буд сарвазири Италия Ҷозепе Конте дар нишасти хабарӣ. давоми ин ҳафта дар шаҳри аҳвази вилояти Алборзи Эрон 7 нафар аз нӯшидани арақи техникӣ ҷиҳати пешгирӣ аз коронавирус ба ҳалокат расиданд. табибон ба хулосае омаданд ки ин нафарон аз коронавирус балки аз истифодаи бемеъёри алкоҳол даргузаштанд. гуфта шуда буд ки дар натиҷаи истифодаи машруботи алкоҳолӣ боз 4 нафари дигар зарари ҷиддӣ диданд ки бистарии бемористон гардиданд. шумораи ҳалокшудагон аз заҳролудшавии машрубот метавонад афзоиш ёбад. дар ин ҳафта котиби давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Майк Помпео оиди вазъи Афғонистон изҳорот дода таъкид дошт ки Вашингтон ҷонибдори Афғонистони мустақил ва муқобили ҳамагуна кӯшиши ташкили ҳукумати мувозӣ мебошад. қаблан 9 март дар Кобул 2 маросими савгандёдкунии раисии кишвар дар Афғонистон баргузор шуд. дар қасри президент сарвари кунунӣ Ашраф Ғани савганд ёд кард, дар қасри дигар доктор Абдуллоҳ Абдуллоҳ. мо комилан зидди ҳамагуна амалҳои эҷоди як ҳукумати мувозӣ ва ҳамагуна истифодаи қувва барои ҳалли мушкилоти сиёсӣ ҳастем, гуфта буд Майк Помпео. мо изҳороти доктор Абдуллоҳ Абдуллоҳро низ истиқбол мекунем ки ӯҳдадориҳои ба ҳам монандро дар самти сулҳ ва фарогир таъкид мекунад. ба гуфтаи Майк Помпео, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бар асоси созишнома байни ду нерӯи сиёсӣ ба ҳам мухолиф ки Ашраф Ғани ва доктор Абдуллоҳ Абдуллоҳро намояндагӣ мекунанд, кор мекунанд. хотиррасон мекунем ки комиссиони марказии интихоботии Афғонистон Ашраф Ғаниро пирӯзи интихоботии президентӣ дониста буд, аммо раҳбари ҳукумати собиқи иҷроияи Ҷумҳурии Исломии Афғонистон доктор Абдуллоҳ Абдуллоҳ инро напазируфт ва комиссиони мустақили интихоботро ба тақаллуб ҳангоми шӯриши шуморидани баргаҳои овоздиҳӣ муттаҳам кард ва худро баранда эълон дошт. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва гурӯҳи радикалии Толибон рӯзи 29 феврал созишномаи оташбасро имзо карданд. ин санад хуруҷи нерӯҳои амрикоиро дар тӯли 14 моҳ пешбинӣ мекунад. дар посух Толибон қавл доданд ки террористонро дар қаламрави назоратӣ ҷой надиҳанд ва бо ҳукумати Афғонистон гуфтушунидро шурӯъ кунанд.
идомаи ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро мустақиман мешунавед. дар ин ҳафта прокуратураи генералии русия изҳороте дод, ки аъзои гурӯҳи гта боир ғуломов ва муроҷон каримов, ки аз русия аз банди ҷазои ҷиноятӣ фирор карда буданд, дар тоҷикистон ба 25 соли зиндон маҳкум гардиданд. гуфта мешавад, додгоҳ боир ғуломов ва муроҷон каримовро дар иштироки гурӯҳи ҷиноии мусаллаҳ, содир кардани одамкушӣ, ғоратгарӣ ва дигар ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин дар ҳудуди русия гунаҳкор донистааст. соли 2014 баъзе аз аъзои гурӯҳи ҷиноятпешаи гта дар русия боздошт шуда қаблан ба ҳабси абад маҳкум шуданд. боир ғуломов ва муроҷон каримов тавонистанд аз мақомоти ҳифзи ҳуқуқи русия фирор кунанд. баъдан мақомоти тафтишоти онҳоро ба рӯйхати байналхалқии ҷустуҷӯӣ ворид карда буданд. дар охири соли 2014 макони будубӯши онҳо дар тоҷикистон муқаррар карда шуд. азбаски қонунгузории тоҷикистон истирдоди шаҳрвандони худро ба давлатҳои дигар барои таъқиби ҷиноятӣ иҷозат намедиҳад, прокуратураи генералии русия бастаи парвандаҳои ҷиноиро ҷиҳати омӯхтан ва баррасӣ кардан ба додистонии генералии тоҷикистон ирсол карда буд. гуфта мешавад, ки гурӯҳи ҷиноятпешаи гта ба ронандагон дар минтақаҳои Москав ва Калуга дар солҳои 2012-2014 ҳамла карда, аз онҳо пул, телефон, ҷиҳози қиматбаҳо ва ҳатто нақлиётро низ мусодира мекарданд. ба гуфтаи мақомоти тафтишоти русия, гурӯҳи ҷинояткор ҳадди ақал 15 муҳоҷирро аз кишварҳои осиёи марказӣ дар бар мегирад, ки 17 нафарро кушта ва 2 нафари дигарро шадидан захмӣ карданд. дар Москав гузаронидани чорабиниҳое, ки дар он беш аз 5000 нафар ҳузур мекунанд, манъ карда шудааст. маҳдудияти мазкур ҷиҳати пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус гуфта мешавад. дар ин хусус ин ҳафта шаҳрдори Москав Сергей Собянин қарор ба тавсиб расонид, ки чунин маҳдудиятҳо то 10 апрел бинобар хатари паҳншавии коронавирус идома меёбад. ҳафтаи қабл мақомоти Москав ба далели хатари паҳншавии коронавирус ҳушдории баланд эълон карданд. шаҳрвандоне, ки аз кишварҳои бармегарданд, ки дар он ҷойҳо коронавирус тақайд гирифта шудааст, бояд ба таври ҳатмӣ аз ҷараёни омади худ мақомотро огаҳ созанд ва таҳти карантини 14 рӯза қарор бигиранд. феҳристи кишварҳои номусоид, ки дар он ҷойҳо эҳтимоли хатари коронавирус зиёда аст, тибқи рӯйхати тартибдодаи масъулини ҳукумати шаҳри Москав 17 кишварро дар бар мегирад, ки дар байни онҳо Чин, Корея Ҷанубӣ, Эрон, Италия, Олмон, Фаронса, Испания ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико қарор дорад. владимир Путин имкон пайдо кард, ки то соли 2036 ҳамчун президент сари қудрат боқӣ монад. хониши дуюми ислоҳоти банди президентӣ ва сарқонуни Русия рӯзи сешанбеи ҳафтаи равон ба сафари ногаҳонии Владимир Путин ба Думаи давлатии Русия рост омад. дар ҷараёни ҳузури ногаҳонии худ Владимир Путин дар парлумон ба вакилон ду паём дод. дар Думаи давлатӣ ҳеҷ гуна интихоботи пешакӣ баргузор нахоҳад шуд ва бекор кардани муҳлати президентӣ вобаста ба тағйироти конститутсионӣ комилан имконпазир аст, гуфта буд Владимир Путин. рӯзи сешанбе 10 март, вақте ки Думаи давлатӣ хониши дуюмро оид ба ворид кардани тағйирот ба Конститутсияи Русия қабул кард, аввалин космонавтзан вакили парлумон аз ҳизби Русияи воҳид Валентина Терешкова тағйирот дар бораи фароҳам кардани иштироки бемаҳдуди президенти кунунӣ Владимир Путин дар интихоботҳои ояндаи президентиро баррасӣ гузошт. худи президент Владимир Путин пешниҳоди нави Валентина Терешковаро ҷонибдорӣ карда гуфтааст, ки вай ҷонибдори ғояи бекор кардани муҳлати ширкати ӯ дар интихоботҳои президентӣ аст. агар суди конститутсионӣ ин ғояро қонунӣ шуморад ва тағйиротҳо дар маҷмӯъ бо овоздиҳии умумӣ қабул карда шаванд, пас Владимир Путин низ ҷонибдори ин пешниҳод аст, иброз дошта буд Владимир Путин дар ҷаласаи парлумони Русия. пас аз баррасиҳо палатаи поёнии парлумони Русия тағйиротро барои бекор кардани муҳлати президентӣ қабул кард. агар бастаи тағйироти конститутсионӣ дар овоздиҳии умумии халқӣ 22 апрели соли равон қабул карда шавад, пас Владимир Путин, ки Русияро аз соли 2000 раҳбарӣ мекунад, тибқи қонун ва имкон пайдо мекунад, ки Русияро то соли 2036 сарварӣ кунад.
мақомоти Роспотребнадзор лоиҳаи қонунеро таҳия кардааст ки назорати муоинаи тиббии хориҷиён ва шахсони бешаҳрвандӣ инчунин додани шаҳодатномаи тиббиро барои гирифтани иҷоза дар соҳаи муҳоҷират шадидтар мекунад. лоиҳаи қонуни пешниҳодшуда тағйиру иловаҳо ба қонуни федералӣ дар бораи беҳбудии санитарӣ ва эпидемиологияи аҳолӣ ва қонуни федералӣ дар бораи вазъи ҳуқуқи шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русияро дар назар дорад. хадамоти федералӣ назорати ҳифзи ҳуқуқҳои истеъмолкунандагон ва некуаҳволии инсон дар Русия пешниҳод доштааст ки дар мақсани маълумотҳои умумӣ ному насаб ва шахсияти шаҳрванди хориҷие ки дар вақти ташхис дар бадани он бемориҳои сироятӣ мушоҳида мешавад ворид гардад. қонуни федералӣ дар бораи вазъи ҳуқуқи шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русия пешниҳод менамояд ки шаҳрвандони хориҷӣ ҳангоми муроҷиат барои гирифтани иҷозати истиқомати муваққатӣ дар Русия ва патент бояд аз ташхиси ҳатмии бемориҳои нашъавандӣ, бемориҳои сироятӣ ва бемориҳои норасоии масъулияти одам гузаранд. мақомоти Роспотребнадзор мехоҳанд ки бо ворид кардани тағйиру иловаҳо ба қонунгузории муҳоҷират дар Русия назорати ташхиси вазъи сиҳатии муҳоҷирони меҳнатиро таҳти контроли худ қарор бидиҳад. ин ҳафта президенти Қирғизистон Сооронбой Ҷэймбеков дар мулоқот бо шаҳрвандони кишвараш аз ҳалли масъалаҳои марзӣ миёни Тоҷикистону Қирғизистон сухан гуфтааст. масъалаҳои сарҳадии миёни Тоҷикистону Қирғизистон бояд дар тамоси наздик бо аҳолӣ ҳал карда шавад, гуфтааст президенти Қирғизистон Сооронбой Ҷэймбеков дар ин бора Вести Қирғизистон хабар дода буд. Сооронбой Ҷэймбеков ҳамчунин қайд доштааст ки аз ҳама роҳи хуби ҳаллу фасли масъалаҳои сарҳадӣ ин музокирот ва гуфтушунид бо аҳолӣ мебошад ки ҳукумат дар ин самт кор мебарад. Сооронбой Ҷэймбеков диққати худро ба он равона кардааст ки ҳамаи мушкилот бояд бо назардошти назари мардуми маҳаллӣ ҳал карда шавад. президенти Қирғизистон илова доштааст ки раванди гуфтушунидҳо вақтро мегирад ва дар як муддати кӯтоҳ наметавон ҳамаи корро анҷом дод. президенти Қирғизистон аз шаҳрвандони кишвараш ки дар минтақаҳои назди сарҳадӣ зиндагӣ мекунанд даъват кардааст ки ҳушёрии сиёсиро аз даст надиҳанд ва ба ҳар гуна овозаву хабарҳои бардуруғ гурӯҳҳои манфиатдор дода нашаванд. ҳафтаи хатари паҳншавии коронавируси имсол дар Москав ба қатъ шудани барномаҳои қаблан таҳризшуда бахшида ба иди Наврӯзи байналмилалӣ оварда расонид. масъулони ҳукумати шаҳри Москав дар як ҷаласаи 11 март иброз доштанд ки имсол дар Москав бино ба сабаби роҳандозӣ гардидани як қатор чораҳои маҳдудкунанда ба хотири пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус таҷлили чорабиниҳои идона бахшида ба Наврӯзи байналмилалӣ қатъ карда шудаанд. Виталий Сучков, сардори департаменти сиёсати миллӣ ва муносибатҳои байниминтақавии ҳукумати шаҳри Москав иброз доштааст ки дар асоси қарори шаҳрдори Москав Сергей Собянин ҷиҳати амалисозии чораҳои маҳдудкунанда дар ҳудуди Москав боиди пешгирии коронавирус эълон гардидани ҳушёрии баланд дар шаҳр то 3 апрели соли ҷорӣ ва маҳдудсозии чорабиниҳои оммавӣ бо иштироки зиёда аз 5000 нафар ҳукумати шаҳри Москав тасмим гирифтааст ки иди Наврӯзи имсоларо мутаваққиф кунад, чунки аз мушоҳидаҳои солҳои гузашта маълум буд ки дар ҷашни Наврӯз ҳазорҳо одамони халқу миллатҳои гуногун ки дар Москав зиндагӣ мекунанд ва ё муваққатан ҳузур доранд дар ин ид ба ҳам меоянд. ҳамасола дар Москав иди Наврӯзи байналмилалӣ бо баргузории намоиши санъати миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва анъанаҳои халқҳои муқими Русия, иштироки ҳунармандону ширикорон аз кишварҳои Қозоқистон, Ӯзбекистон, Озарбойҷон, Русия, Тоҷикистон, Афғонистон, Покистон ва Эрон ширкат мекарданд. раҳбари генералии созмони ҷаҳонии тандурустӣ Тедрос Адхан Ҷейбриус ин ҳафта рӯзи чаҳоршанбе 11 март дар бораи пандемия дар робита ба паҳншавии бардавоми коронавируси изҳорот дод. ҳамчунин раҳбари созмони ҷаҳонӣ беҳдошт аз кишварҳо даъват кардааст ки ба шаҳрвандонашон дар бораи хатарҳо ва усулҳои ҳифз огаҳӣ диҳанд. аввалин ҳодисаҳои хуруҷи коронавирус дар Вуҳани Чин моҳи декабри соли 2019 ба қайд гирифта шуда буд. вазъияти шадид ва хуруҷи зиёди коронавирус дар ҷумҳуриҳои Чин, Эрон, Италия, Фаронса, Олмон ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба назар мерасад.
ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро мустақиман мешунавед. ин ҳафта кишварҳои ироқ ва кувайт пас аз арабистони саудӣ нархи нафтро поин карданд. пешсафони истихроҷи нафт аз рӯи кишварҳои опек ироқ ва кувайт ба мисли арабистони саудӣ пайравӣ намуданд, нархи фурӯши нафт дар моҳи апрелро арзон карданд. аморати муттаҳидаи араб бошад ин иқдомро аз миёнаҳои моҳи феврал рӯй даст гирифтааст. ин тасмим дар пасманзари ҷанги нархҳо миёни арабистони саудӣ ва русия гирифта шудааст. дар ҳамин ҳол мақомоти амрико низ нархи нафтро коҳиш дода изҳор доштанд ки дар моҳи апрел чоряки бештари нафтро ба бозор мебарорад. давлати ироқ нархи расмии фурӯши нафтро то $5 арзон кард. дар русия рӯзи чаҳоршанбе 11 март барқарор кардани арзиши аз даст рафтаи рубл оғоз ёфт. пас аз суқути рубли русӣ рӯзи сешанбе таҳлилгарон ислоҳоти вазро пешниҳод карданд. 6 март кишварҳои тавлидкунандаи узви опек натавонистанд дар бораи коҳиши иловагии истихроҷи нафт ба мувофиқа расанд. то охири моҳ як созишнома дар бораи коҳиши 1,7 миллион баррел дар як рӯз амал мекунад ва аз 1 апрел кишварҳо ӯҳдадор нестанд ки истеҳсолоти нафтро кам кунанд. ин ҳолат боиси якбора кам шудани нархи нафт дар бозори ҷаҳонӣ шуда, таъсири худро ба беқурбшавии рубли русӣ дар бирҷаи ҷаҳонӣ гузоштааст. коронавирус аз аврупо ва африқо ба осиёи марказӣ расид. вазири тандурустии қазоқистон Элжан Биртанов рӯзи 13 март иброз доштааст ки 2 нафар аз шаҳрвандони қазоқистон ки дар онҳо сирояти коронавирус ошкор гардида буд, аз олмон ба қазоқистон баргардонида шуданд. дар беморхонаи касалиҳои сироятии Алмато онҳо таҳти муроқиби шадиди табибон қарор доранд ва вазъи сиҳати онҳо миёна аст. вазири беҳдошти қазоқистон дар нишаст бо хабарнигорон дар Нур-Султон гуфтааст, шаҳрвандон аз олмон рӯзҳои 9 ва 12 март оварда шудаанд. аввалин парвоз рӯзи 9 март бо автобуси мусофир анҷом дода шудааст. ҳоло табибон вазъи сиҳати ҳамаи мусофиронро назорат доранд. вазъи сиҳаташон хуб аст ва дар карантини 14 рӯза қарор доранд. сомиёни арҷуманд, нашри хабариро ин лаҳза мустақиман рӯи мавҷи радиои муҷиб шунидед. барномаҳои дигари мо идома доранд. саломат бошед.